ассалому алайкум дӯстони азиз, бо шумо ҳастам. Ман Насим Теҷа. Дӯстони азиз, хушхабар, инак мо интернет магазини худро кушода кардем. Ба шумо тавсия медиҳам ноутбукҳои арзон ва планшет телефонҳо ба тамоми шаҳрҳои Россия бесплатни ҳастанд. Касоне ки агар аз номи канали мо гардонад, иншоалло ки бесплатн ба тамоми шаҳрҳои Россия ба бесплатн давом мекунем бо нархи арзон. ва дӯстони азиз, агар шумо мехоҳед ки мақсад аз нархи навои телефонҳо бохабар шудан, пас телеграм канали мо дар таги комментария мондаги ҳатман доим подписада кунед. ҳама рӯза аз нарху навои телефонҳо бохабар мешавед. боқӣ сарбаланду хонавод бошед. тамошои салому алайкум дӯстон, бардором ва тамошобини ҳамашаи канали мо. дӯстони азиз, ҳамакаса хушомадед ба канал. дар навори имрӯза якчанд намуди мошинҳои навро ба навор гирифтем ки пешкаши шумо мегардонем. дӯстони азиз, касоне ки нав ба канал медарон меҳмон ҳастанд, аз ҳаматон хоҳиш обуна шавед ва подписада кунед, лайк монданро фаромӯш накунед, зангонаи каналро пахш кунед, зеро ин ки аз видеоҳои нави мо ҳама рӯза дӯстон бохабар бошед. дӯстони азиз, касоне ки мошин, хона, замин, квартира умуман чӣ маҳсулоте дошта бошед, ҳатман дар номерҳои рӯи экран буда муроҷиат кунед. дар номерҳои ватсаи мо барои реклама сурати маълумоташро равон кунед. иншоалло мо дар навори оянда реклама мекунем. дӯстони азиз, дастгирии канали моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии канали мост. тамошои бо фароғат наворо то охир тамошо кунед, лайк монданро фаромӯш накунед. дӯстони азиз, мо ба шумо як ширкати боварнок тавсия медиҳем. ширкати Сабр Экспресс мебошад ки тӯли чанд сол таҷрибаи корӣ дорад. мошинаҳояшон мошинҳои замонавӣ комфорт мебошад. ширкати боварнок аз дӯстони азиз, аз номи канали мо Насим Теҷа салом ҳастем. иншоалло ки бо мошинҳои хубу замонавӣ мегирад, мебардорад. 24 соат алоқа кунед, иншоалло ки дар хизмати шумо аст. марҳамат дӯстон, ба ҳаматон роҳи сафед. худованд нигаҳбонтон бошад. ширкати Сабр Экспресс дар хизмати мо ва шумост. дӯстони азиз, якумин мошини фурӯши мо дар навор имрӯза ВАЗ 2110 ҳаста ки соли баромад 2005 солай. объем моторш 1.6, коробка передачи механикаи сӯзишфурӯш, танҳо бензин. мошин дар ҳолати хуби техникаи бадро, краскадар нест, 4 та баллонаш нав. мошин бадро мақсад ки ҳуҷҷат дорад, қарор дорад дар Федератсияи Россия, шаҳри Москва. нархи мошин 165 рубли русӣ мега бадро. боз савдо мешавад. телефонҳо баротон номерҳои WhatsApp дӯстон монагай. марҳамат, занг мезанед, маълумоти аниқтари мошинро аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстон, дуюмин мошини фурӯши мо Opel Astra G Caravan аст. соли баромадаш 1999 солай. объем моторш 1.6, коробка передачи механикаи сӯзишфурӯш, танҳо бензин. мошин дар ҳолати хуби техникаи бадро, 4 та баллон, краскадар нест, салон тоза. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархи мошин 49000 сомонӣ. дӯстони азиз, телефонҳо барои тамос 918 51 08 00. марҳамат, ба ҳамин рақамот занг бидед, маълумоти аниқтарашро аз худи соҳибаш дастрас кунед. марҳамат. мегузарам ба сеюмин мошини фурӯши мо. дӯстони азиз, Astra G Caravan аст ки соли баромад 99 солай. объем моторш 1.6 простой, коробка передачи механикаи сӯзишфурӯш, бензини газ. мошин дар ҳолати хуби техникаи бадро ва қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархи мошин 50500 сомонӣ. маълумот дӯстони азиз, касоне ки харида бошад дар номерҳои рӯи экран буда замин телефонҳо барои тамос 927 49 10 77. ба ҳамин рақамот занг мезанед, маълумоти аниқтари мошинро аз худи соҳибаш дастрас кунед.
мегузарем ба чорумин Astra-G каравани фурӯшии дӯстони азиз, соли баромад 12000 май. Объем моторш 1.6 коробка, передачи механика, судии фураш бензин, газ. Мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар ҳолати хуби техникае. Нархи мошин 50000 сомонӣ дӯстони азиз, боз муомилаи хуб дорад. Мошина дӯстони азиз соҳибаш мегӯяд мотораш 1.16 ана мақсад консомеш кор мекунад, 4 та баллони нав, аккумулятораш нав. Хулоса мошин дар ҳолати беҳтарин дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. Нархи мошин 50000 сомонӣ, боз муомила дорад. Марҳамат дӯстон, занг бизанед, маълумот аниқтарашро аз худи соҳибаш дастрас кунед. Дӯстони азиз, касоне ки меҳмон ҳастанд, аз ҳаматон хоҳиш бидурен аввал подписация кунед, лайк монро фаромӯш накунед. Иншоалло ки ҳама рӯза аз наворҳои беҳтарин бохабар мешавед. Мегузарем ба панҷумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra-G караван аст балрӯз, соли баромадаш 1999. Объем моторш 1.6 коробка, передачи механика, судии фураш бензин, газ. Мошин дар ҳолати хуби техникия балро қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, 4 та калпаки навзадагӣ, ҳолаташ хуб. Мошин дар ҳолати хуби техникия. Телефонҳо барои тамос 929 54 1133. Марҳамат бародар, ба ҳамин рақамҳо занг бизан, маълумоти аниқтарашро аз худи соҳибаш дастрас кунед. ва дӯстони азиз, мегузарем ба шашумин мошини фурӯшии Opel Astra-G караван. соли баромадаш 1999 сола. Объем моторш 1.6 коробка, передачи механика, судии фураш бензин, газ. Мошин дар ҳолати хуби техникия балро, 1 сола ҳуҷҷат ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 47000 сомонӣ. Телефонҳо барои тамос 005 05 66 30. марҳамат дӯстон, ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, маълумоти аниқтараи мошинро аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстони азиз, як ширкати беҳтарин ва боварҷонро тавсия медиҳам ки ширкати Ака Меҳроб мебошад. Касоне ки агар билетхар бошед, авиакассаи худро дорад бардоро, одамони боварҷон ҳастанд, бе ягон мушкили билетро заказ кунед ва бо дили пур. ин акамон дӯстон дар Москва офиси худашро дорад ва метавонед аз офис ҳам билет харидорӣ кунед. дӯстон азиз, ҳафтумин мошини фурӯшии мо Astra-G караван аст. соли баромадаш 1998. Объем моторш 1.6 коробка, передачи механика, судии фураш бензин, газ. Мошин 1 сола ҳуҷҷат дорад бародора. Хулоса ҳолаташ хубай, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 50000 сомонӣ. Телефонҳо барои тамос 009 09 35 26. марҳамат дӯстон, ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, маълумоти аниқтари мошинро аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстони азиз, агар шумо ягон чиз барои фурӯш ва реклама кунанда боша бошед, мошин, хона, замин, квартира ё ки ягон техника, ягон аппарат, ягон маҳсулот дошта бошед, номерҳои ватсаи мо дар аввали видео мондагиам, марҳамат муроҷиат кунед. иншоалло ки мо дар видеои оянда ҳатман техникаи шумо ё ин ки маҳсулоти шуморо реклама мекунем. ва дӯстон, ҳаштумин мошини фурӯшии мо, бисёрҳо мақсад Astra-G караван нависта буданд. мо имрӯза наворо полни Astra-G караван кардем дӯстон. Astra-G караван навбати мо солаш 98, моторш 1.6 коробка, передачи механик, судии фураш бензин, газ. Мошин дар ҳолати хуби техника, на хаду завод мешавад, дар ҳолати беҳтарин ва қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. Нархи мошин 49000 сомонӣ. боз муомилаи хуб дорад. Телефонҳо барои тамос 901 44 46 30. марҳамат дӯстон, ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, маълумоти аниқтарашро аз худашон дастрас кунед. дӯстон, мегузарем ба мошини навбатии Opel Astra-G караван. соли баромадаш 1999. Объем моторш 1.6 коробка, передачи механика, судии фураш бензин, газ.
ماشین در حالت خوب تکنیکی دوستان یک ساله حجت دارد و قرار در شهر دوشنبه. نرخ ماشین 50,000 سوم دوستان عزیز. تلفن ها برای تماس 981 07 1207. مرحمت به همین رقم زنگ میزنید، معلومات انیقای ماشین را از خود صاحبش پرسان شوید. دوستان دهمین ماشین فروشی ما سالش 99 موتورش 1.6 коробка передач механикай سوزش فروش بنزین گاز کار میکنن. قرار در شهر خوجان. نرخ ماشین 39,000 سوم. در حالت خوب تکنیکی دوستان عزیز 4 تا کلپک نو. ماشین دوستان عزیز مقصد یک ساله حجت دارد. موتور پرستوی انا بادر مقصد که کم بودیش کمتر کراска طلب بر ماشین صاحبش میگه. نرخ ماشین 39,000 سوم. تلفن برای تماس 997 00 4476. مرحمت به همین رقم زنگ بزنید، معلومات انیقای ماشین را از خود صاحبش دسترس کنید. اینا بچه یوان پریفراتر شروع پاویور بالگارکا заказ کردیم. ای کانالی نسیم تی جی آوردن تو داری خانمونا ماسکووسکی اوبلاست کراچی. تو داری خانمونا بیس پلارنا دستافکاش اومد و نسی ساخت اومد قبول کردیم. پراوریکا کردیم سوزه خواهی میشود که همین کانال ارزون заказ کنید. دستافکاش بیس پلارنا تو خانمونا. و دوستان عزیز میگذاریم با 11مین ماشین فروشی ما از تراجی کاروان. سال برآمدش 1999. ابیو موتورش 1.6 коробка передач механика سوزش فروش بنزین گاز. ماشین در حالت خوب تکنیکی بالا مقصد که زواد میشود. ماشین در حالت کوریا 4 تا بالون 80% دیسکای پرستوی. خلاصا ماشین قرار در ناحیه یوان. نرخ ماشین 33,500 سوم دوستان. سالنش مقصد که ساده و دوستان صاحب ماشین قید کرده که مقصد که بامپر پیش عقبش کراска طلبای ماشین در حالت خوب است. سراش نفروخته میشه بالا. در همین صورت مقصد دیده هستین که بالا در بامپر عقبش چخیل هست نیست. کراска طلبای مرحمت بردار زنگ میزنید، معلومات انیقش را از خودی صاحب دسترس کنید. نرخ ماشین 33,500 سوم. نمرهای تلفن ماندگی مرحمت مراجعه کنید، معلومات انیقش را از خودی صاحبش پرسان شوید. دوستان خداوند نگهبانتون باشد. ویدیو ما با آخر رسید. در پناه الله باشید. تو ویدیو آینده دستگیری شما پیش روی ماست.